духтаракои аҳли гурӯҳ тарзи резин часпондан да остин мо поёнаш резиндор мебояд. 7 сантиметр мана ҷама утюқати хат кашидам. 7 сантиметр исмонда мана памиш ровно 3,5 сантиметр омадай. духтаро камакак нукша та мекунем. лави ами материал синидорон лав ба лави остин материал медуземо. манаи резин ровно 19 сантиметр як қатор истар медузем. баъд чени резин медузем. нахе строчка медавем. духтаро вақте ки ҷои резина туғри духтем сӯзанақати гузаронда ду тарафша закрепка мекунем. ана духтаракои аҳли гурӯҳ остин бояд анахе тайёр шава. бисёриё мехоҳанд ки парпаракаш памтар бияд. шумо метавонед ки остина дарозтар гирифтаву мана ми ҷое ки парпарака чиқиртар мекунем бо иҷаш памтар мешава. мана